корхонаҳои насоҷии дузандагии ҷумҳурии Тоҷикистон маротибаи ҳафтум аст ки бо мусоидати маркази тиҷорати байналмилалӣ дар намоишгоҳи Текстилекпром иштирок менамоянд. дар ин намоишгоҳи байналмилалӣ наздики 37 000 нафар ширкат намуда бо молу маҳсулоти замонавӣ беш аз 2500 ширкатҳои истеҳсолии кишварҳои гуногун шинос гардиданд. иштироки корхонаҳои ватании Олимтекстайл, Ваҳдат Текстил, насоҷии Хуҷанд, Нафиса ва Меҳровар ки аз ҷумлаи муаррифгарони молу маҳсулот дар ин намоишгоҳ буданд, бо мусоидати лоиҳаи маркази тиҷорати байналмилалӣ ва маблағгузории ҳукумати Швейтсария дар доираи барномаи ҳамкориҳо дар соҳаи тиҷорат роҳандозӣ гардид. дар ин намоишгоҳи сатҳи баланд танҳо корхонаҳое барои муаррифии истеҳсолоти худ роҳ ёфтанд ки сифати маҳсулоташон ҷавобгӯ ба талаботи замони муосир буд. аввалин маротиба дар намоишгоҳ дар растаи алоҳида маҳсулоти баландсифати маҷмӯаи насоҷии ҷамъияти саҳомии пӯшидаи ҷумтаи Данғара Син Силу Текстил ба намоиш гузошта шуд ки ин корхона бо иқдоми сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар роҳи рушди истеҳсолоти ватанӣ ва фароҳам овардани ҷойҳои зиёди кории нав як моҳ халқ ба истифода дода шуд. мавриди зикр аст ки иқтидори умумии истеҳсолии корхона бо коркарди 52 000 тонна нахи пахта ва истеҳсоли 150 миллион метри мураббаъ матои пахтагӣ дар як сол баробар буда, айни замон 600 нафар ва дар сурати фаъол гардидан бо иқтидори пурра зиёда аз 6000 нафар бо ҷойи корӣ таъмин хоҳанд гардид. ин маҷмӯаи насоҷӣ дар ҳамкорӣ бо сармоягузорону мутахассисони ҷумҳурии мардумии чин бунёд шуда дар коргоҳҳои алоҳидаи он навтарин технологияи коркарди пахта ва истеҳсоли маҳсулот аз ширкатҳои шуҳратманду ҷаҳонии Иёлоти Муттаҳидаи Амрико, Италия, Швейтсария, Олмон ва ҷумҳурии мардумии чин васлу насб шудааст. яке аз ширкатҳои дигари фаъоли иштирокчии Олимтекстайл муаррифӣ шуд ки тӯли 5 сол боз дар ҷумҳурии Тоҷикистон фаъолияти назаррас дошта дар ин давом мизоҷони худро пайдо намудааст. ба иттилои роҳбари корхона Ҷамшед Абдулов, иқдоми саривақтии ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар самти паст кардани 10% андоз аз фурӯши нахи пахта барои пешбурди фаъолияти соҳибкорӣ боз ҳам натиҷаи дилхоҳ дод. тӯли 5 соли фаъолияти Олимтекстайл мо бисёр корхонаҳои хориҷакити шартнома ба анҷом расондем. аз он ҷумла бо давлати Туркия, Русия, Хитой, бо давлатҳои Европа, Италия қати мо ҳамкорӣ дорем. ба давлати Қирғизистон мо шартнома дорем. вақте ки ба ин намоишгоҳҳо мебиёем, бисёр харидорҳои нав пайдо мекунем. 2017 сол сехи кешбофӣ ки мо ҳозир буроварда истодаем, ҳамун чизро рангубор кунем. рангубор баъд аз рангубор кардани ҳамин мато мо имконият пайдо мекунем ки дар оянда шарикони нав пайдо намоем. соли 2018 мо дузандагиро ба раҳ монданем. Муртазин Александр Олегович, директор по закупкам Союза текстильных компаний. Компанию Олимтекстайл мы знаем уже несколько лет. На протяжении 3 лет мы осуществляем поставки пряжи полиспоредильной для производства махры. Начинали наверное, с одного контейнера в месяц. В прошлом году объем составлял около 30% нашей потребности. В этом году вышли уже 50% потребностей. Мы забираем у Алима для своих нужд. Возможно, в следующем году выйдем и на все 100% нашей потребности. Мы тоже на месте не стоим, станки еще поставили дополнительно. дар доираи намоишгоҳи байналмилалии насоҷӣ ва либосбории Федератсияи Россия Текстилекпром бо иштироки намояндагони сафорати ҷумҳурии Тоҷикистон дар Федератсияи Россия, масъулони ширкатҳои истеҳсолии ҷумҳурии Қирғизистон ва Федератсияи Россия форуми тиҷоратӣ баргузор гардид. дар вохӯрӣ иштирокчиён атрофи ҳамкориҳои байнидавлатӣ ва ҳалли масъалаҳои марбут ба ширкатҳои насоҷиву дузандагӣ се кишвари ба ҳам дӯст табодули афкор намуданд. аз ҷумла гуфта шуд ки муаррифии молу маҳсулот дар намоишгоҳ барои корхонаҳои содиркунандаи Тоҷикистон низ имкониятҳои зиёд фароҳам оварда дар самти барқарор намудани робитаҳои мустақим бо харидорон саҳми худро хоҳад расонид. Федератсияи Россия ки бо ҷумҳурии Тоҷикистон муносибатҳои наздики иқтисодӣ дорад, дар айни замон барои содироти молу маҳсулоти насоҷиву дузандагии Тоҷикистон ин минтақа муҳимтарин бозор ба ҳисоб меравад. намоишгоҳи байналмилалии насоҷии либосвории Федератсияи Россия Текстилекпром аз рӯи лоиҳа соли 2 маротиба ташкил карда мешавад. тибқи маълумоти намояндагони маркази тиҷорати байналмилалӣ, ин навбат намоишгоҳи мазкур моҳи феврали соли 2017 дар шаҳри Москва дар назар дошта шудааст. интизор меравад ки дар ин намоишгоҳи сатҳи баланд шумораи зиёди корхонаҳои дузандагиву насоҷии ҷумҳурии Тоҷикистон ширкат варзанд. Абубакр Шарифи, Ҳабибуллои Хушвақт, шаҳри Москва, ҷаҳонамо.